салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо анъамехел торт тайёр кунем. Торт ном дорад медовик. барои ин ба мо лозим аст тухм, сахарни пудра, шакар, орд, сметана, сода, асал ва маска. ду тухмро гирифта бо як пиёла шакар лад мезанем ва ба як тараф мегузорем. Маскаро гирифта бо асал якҷоя мекунем. баъди якҷоя шуданаш мо як қошуқи калон сода меандозем ва зуд мекобем то вақти сурх шуданаш. вақте ки сурх шуд анъамехел, мо гирифта ба тухми шакари ладзадаамон якҷоя мекунем ва омехта мекунем нағзака. вақте ки омехта кардем, ордро дар аввал кам андохта якҷоя мекунем. баъд аз он бо дастамон мо хамирро тайёр мекунем. хамир ки тайёр шуд, мо онро гирифта ба зуволачаҳо тақсим мекунем. аз мо 4 зуволача шуд. ҳар якеро ба муддати 5-7 дақиқа дар тафдон мепазонем. сметанаро гирифта бо сахарни пудра якҷоя мекунем. як қабати мӯ як қабати зуволаи мӯ пухт, онро мегирем, анъамехел мебурем ва бо ҳамин тарз бо вилка сурох мекунем. ба рӯяш креми тайёршударо мемолем. ба ҳама ҷояш як лухт. агар шумо кремро дӯст доред, метавонед бисёртар бимолед. ва аз қисмҳои буридашуда мо анъамехел майда тайёр кардем ва ороиш додем. шумо метавонед ҳама ҷояшро бо ҳамин хел ороиш диҳед, аммо мо хостем бо посипка ороиш диҳем. ва торти мо тайёр шуд. Ба ҳама иштиёи таом ҳатман тайёр кунед. подписатсияро фаромӯш накунед. ҳатман лайк монед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.